дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Кӯшониён корхонаи коркарди пахтаро ифтитоҳ намуданд. Сарвари давлат дар ноҳияи Кӯшониён бо лоиҳаи корхонаи истеҳсоли мототсиклҳои дучарха ва сечархаҳои гуногун шинос шуданд. Сарвари давлат дар ноҳияи Вахш мактаб-интернатро ба истифода доданд. ҷаласаи гурӯҳҳои кории ҳайатҳои ҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон баргузор гардид. хонандагони тоҷик дар олимпиадаи Авроосиёи в Кошб 2023 аз фанни технологияи иттилоотӣ медали тилло ба даст оварданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти меҳнатободи ноҳияи Кӯшони вилояти Хатлон корхонаи коркарди пахтаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдудӣ ифтихори ватанро мавриди истифода қарор дода бо раванди фаъолияти хатти технологӣ дар он шинос шуданд. корхонаи коркарду истеҳсоли пахта дар ноҳияи Кӯшониён аз зумраи иншооти ҷашнӣ ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ маҳсуб ёфта, он дар доираи ҳадафҳои муҳими стратегӣ таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноати кунунии босуръати мамлакат бо навтарин технологияи истеҳсоли кишварҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ бунёд шудааст. корхона дар як мавсим иқтидор дорад ки 5000 тонна ашёи хомро бо ҷалби 30 коргару мутахассисони маҳаллӣ коркард намояд. сарвари давлат зимни шиносоӣ бо раванди фаъолияти хатти технологӣ иқдоми соҳибкори ватанӣ Анвар Раҳмоновро ҷиҳати таъсиси чунин иншооти калони саноатӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот муҳим арзёбӣ намуда масъулонро барои афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли ин намуди маҳсулот ва коркарди он то ҳадди ниҳоӣ вазифадор намуданд. хабар медиҳад Амид Ховар. дар ноҳияи Кӯшониён президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаи корхонаи истеҳсоли мототсиклҳои дучарха ва сечархаҳои гуногунҳаҷми ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Вахш саноат шинос шуданд. корхонаи мазкур дар доираи эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат бунёд мешавад. ба роҳбари давлат намунаи маҳсулоти дар оянда дар корхона истеҳсолшаванда низ муаррифӣ гардид. бо бунёди корхона 30 номгӯи мототсиклҳои дучарха ва сечархаҳои гуногун ҳаҷм истеҳсол мешавад ки беш аз 30% таҷҳизот ва қисмҳои эҳтиёти онро низ худи корхона истеҳсол менамояд. мототсиклҳои истеҳсоли корхона барои хоҷагидорон, сохтмончиён ва дигар табақаи аҳолӣ пешбинӣ мешавад. аз рӯи нақша корхонаи мазкур соли 2024 мавриди истифода қарор дода шуда дар натиҷа ҷойҳои нави корӣ муҳайё мегардад. сарвари давлат дар ҳамин ҷо бо фаъолияти коргоҳи мевахушкунии кооперативи тиҷорати беҳбудӣ тариқи навор шинос шуданд. иқтидори истеҳсоли коргоҳи мазкур 120 тонна маҳсулот дар як солро ташкил дода дар он 30 нафар бо кори мавсимӣ таъмин мешаванд. таҷҳизоти коргоҳ аз хориҷи мамлакат ворид гардида бо истифодаи он 20 намуди меваҷот хушкоида мешавад. маҳсулоти хом аз ҷумла зардолу, олу, олуи сиёҳ, себ, нок, олуча, ангур, хурмо ва дигар меваҷот тариқи шартнома аз аҳолӣ харидорӣ мегардад. хабар медиҳад Амид Ховар. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар вилояти Хатлон ба ноҳияи Вахш ташриф оварданд. нахуст пешвои миллат бинои муассисаи давлатии мактаб-интернат барои кӯдакони ятим ва бепарастори ноҳияро дар деҳоти ба номи Рӯдакӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти иҷтимоӣ барои 480 ҷойи нишаст дар дубаст сохта шудааст. мактаб-интернат аз 6 бинои алоҳида, бинои асосии дуошона, хобгоҳ, ошхона, меҳмонхона, бунгоҳи тиббӣ ва бинои муҳофизон иборат аст. иттилоъ дода шуд ки бинои асосӣ дорои 8 кабинети фаннӣ аз қабили биология, география, информатика, забон ва адабиёти тоҷик, ҳуҷраи равоншиносӣ, китобхонаи муосир, ҳуҷраҳои кории маъмурият, омӯзгорону мураббиён, 8 тахтаи электронӣ ва синфхонаи ибтидоӣ мебошад. сарвари давлат тарбиятгирандагони мактаб-интернатро бо истифода аз шароити фароҳам овардашуда барои омӯзиши бештари илмҳои муосиру дақиқ, касбу ҳунар, аз худ намудани технологияи замонавӣ ва забонҳои хориҷӣ ҳидоят карданд. бояд гуфт ки ҳоло дар муассиса 285 кӯдаки ятим ва бепарастор ба таълиму тарбия ва зиндагӣ фаро гирифта шуданд.
дар асоси мувофиқаи ба даст омада дар шаҳри Ботканд вохӯрии навбатӣ гурӯҳҳои кории топографӣ ва гурӯҳҳои корӣ оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ ҳайатҳои ҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатӣ баргузор гардид. Дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. Дар ин вохӯрӣ гурӯҳҳои кории топографӣ зиёда аз 47 километр сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистонро мувофиқа намуданд. ҷонибҳо корро оид ба тавсифи минтақаҳои боқимонда дар вохӯрии навбатӣ ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад идома медиҳад. Аз натиҷаи вохӯрӣ протоколи дахлдор ба имзо расид. вохӯрӣ дар фазои дӯстона ва ҳамдигарфаҳмӣ баргузор гардид. хабар медиҳад Амид Ховар. хонандагони тоҷик дар Олимпиадаи Авроосиёи в Кошб 2023 аз фанни технологияи иттилоотӣ натиҷаҳои назаррас нишон дода сазовори медали тилло, нуқра ва биринҷӣ гардиданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба маркази матбуоти Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон. бояд гуфт ки дар Олимпиадаи мазкур зиёд аз 1600 иштирокчӣ аз 539 даста иштирок доштанд. Тоҷикистонро дар ин Олимпиада 4 даста ки ҳар кадом 3 нафар иштирокчӣ дорад муаррифӣ намуда дар байни рақибон маҳорат ва дониши аъло нишон доданд. 4 дастаи хонандагони тоҷик сазовори мақомҳои якум, дуюм ва сеюм гардиданд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.